Ҳамдиёрони азиз, имрӯз 17 сентябри соли 2025 дар роҳ Панҷкент рафтем, рафта шудаем. Ҳоли навор мекунам аз Панҷкент. Як намуд самбуса аст инҷа. Маҳаллаш чи, ҷура? Оби Тоғмат, ноҳияи Айнӣ. Ноҳияи Айнӣ, Оби Тоғмат. Оби Тоғма. Бовар кунед, 15 сум самбуса, лекин дар ҳамин Душанбе намеёбед ин қадри самбуса. Ин халқ бинед, ҳама талошаки самбуса, фақат самбуса. Оле бо халқ кам шуд, ҳама самбусахӯри. Ман ҳамин мошино ҳама меистад, самбусахӯри. Мошинои Ӯзбекистонам мешинад, самбусахӯри. Даже ӯзбекистониам таъриф кард будем, ки самбусаи беҳтарин. Мана Оби Тоғма, ноҳияи Айния, гузашта Панҷикент истода, аз ин самбуса хӯред, агар беҳтарин. Як бори дига кушо, бачам, самбусата. Ҳатман ин самбуса хӯред. Ин самбуса ҳамин аз калимаи самбуса гирифта шуда, самбусаи ҳақиқӣ мебошад. Дар Душанбе нест, нахӯрдем, рости гап. Ҳамин Душанбе ки меравад, дар Душанбе ҳаст? Нест, нест, дар Душанбе нест. Ҳазор раҳмат ба заҳмат. Додарҷон, ҳазор раҳмат дар шумо. Ҳалолатон шавад, ҳалолатон шавад, бачаҷон, ҳалолатон шавад.